Агар ами Ширину Фарҳод дар ами асри 21 зинда мебуд, Ширин Фарҳода занг мезад, медонӣ чӣ мегуфт? Фарҳод, ба кира кӯҳ кандестай? Ҳамаи айрашқайраш раш. Барои як кусок торт мерай, даи устал мешинӣ, мерай, даи устал мешинӣ. Мора да пеши ис сия мекунӣ, мора да пеши ӯ сия мекунӣ. Мо ҷои тортпазӣ уйкем. Идов кателак тане, қошиқи талерката биги биё, зоти гишна. Э ҷура, ҳамин феъле ки ту дорӣ, 5 сол пас сақ қатид нон намехӯра. Ибан бирайонада. Да ҳамин қишлоқ ҳамсоята як тай нон додӣ, нонпих нонта мегира мия. Маву ту нону намахӯрем, 2 солае меои қарз мегирӣ, ақаллан ҳам телефон тавардор. Ака, сози хубӣ? Ӯ рӯз янгама дидам. Қати гулакҳо аҳволпурсӣ кам, дар дастош чаллаву дастмонаи тилло, дар гӯшош гӯшвори тилло. Хаям дастмона янгара намефурӯшӣ, қарзи моро битӣ? Мо ақаллан ба ҳамин янгата чаллаву гӯшвори бижутерия бихарем. Ай? Hit me on the block.